салом бародарону хоҳарони азиз, мехоҳам хушхабареро бароятон расонам. Шояд баъзеҳо донанд. Хушбахтона компанияи Вавилон барои муштариёне ки Engine-ро истифода мебурданд, роҳи дигари арзон гап задан, яъне программаи MobiGap-ро баровард. Нархаш дар дохили шабака 3 дирам, ба дигар операторҳо 12 дирам. Барои нафароне ки лозим аст, биёед якҷоя регистратсия мекунед. Скачат кардани программи MobiGap аз дигар ҷо душвор. Барои осонии коратон, силки программаро дар зери видео мемонам. Программаро скачат карда дохил мешавем. ин ба монанди чигап танҳо ба номери Вавилони Тоҷикистон регистратсия мешавад. аз ин ҷо Тоҷикистонро ёфта, номери Вавилонро менависем. Подтвердид. Парол меояд. Паролро зада медароем. ина регистратсия шуд. дӯстон, барои дастгирии классро фаромӯш накунед ва видеоро ба дӯстонатон фиристед. Хайр.